ассалому алайкум ба ҳама ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо автори ин каналам. хотиррасон мекунем ки ин канал сохта шудааги барои мошинои арзон. Дар навори имрӯза мошинои арзон сар мешаванд аз 5000 сомон то 15000 сомона, яъне ки қимат мошин дар имрӯза навор 15000 видеоро то охир тамошо мекунем. аз 100% боварӣ дорем ки ба шумо махсус мешавад барои он ки фақат мошинои арзон мондагем дар навор ва дастгирии моро фаромӯш намекунем. ба шахсоне ки меҳмонен як бор дига хуш омаден. ҳатман бародарое ки меҳмонанд дар канал обуна шаванд. дар ин канал ҳар рӯза видео дорем. мо навори имрӯзаро сар мекунем. хуб, навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. бо диққат тамошо кунед. беҳтарин мошиноа. Якум мошин фурӯшӣ ВАЗ 2107 ки соли барори 6991 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша бошад 8000 сомон мегап, ба рубли ҳозира 60000 рубл мешавад. мошин бо савдо ҳам дорад. соҳиби мошин мегӯяд мошин камбудӣ надорад, 100%. 4 баллони нав дорам, мотор нав, газ, бензина, нахходҳои мошин. марҳамат, номерош дар рӯи экране. занг занед, маълумоти бештара хитон дастрас кунед аз соҳиби мошин. хуб, мегзарем ба мошини авватӣ. мошини авватӣ бо бачаҳо ВАЗ 2107 соли барори 6 2010, объем мотори 1.5, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷалолиддини балхӣ яъне румӣ. бисёр бародарам мошина дар комментари хостам, бисёр мондагем дар ин видео, то охира тамошо кунед. нархаш 5000 сомон аст, 38000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам дорад. соҳиби мошин мегӯяд занг занед, маслиҳат мекунем иншоалло. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экране. занг занед, вариантҳои худтонам метавонем пешниҳод кунед. нархаш дастоини марҳамат бародаро. мошини авватӣ бачаҳо бо ВАЗ 2107 ки соли барори 6 1984, объем мотор 04, карбюратор яъне бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша бошад 6000 сомон мегӯяд, 46000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошин зури бадай хадавой, мотор, баллон ҳамаш навай, техасмотрам навай. харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдо мешавад. сабаби фурӯхтан пул лозим аст. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экране. занг занед, маълумоти бештара хитон дастрас кунед. мошини авватӣ бачаҳо Opel Astra F ки дар комментария бисёр нависагӣ будем. солаш 1994, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техника. кузуфуш универсал аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 15000 сомон мегӯяд, 115000 рубли русӣ мешавад. бо мошин савдо ҳам дорад. соҳиби мошина гӯш мекунем чӣ мегӯяд. мошин срочно фурӯхта мешавад. дар ҳолати хуб қарор дорад. задагӣ пӯстагӣ умуман надорад. мотор хадавой, коробка напа навай, 4 баллон нав, пачка ҳуҷҷатош ҳамаш нав, ясола заводскоя, краскаш заводскоя ва хулоса мошин расход надорад. мешинӣ, фақат ҳамин мекунӣ. номерош дар рӯи экране. марҳамат бародарои азиз, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед. вариантҳои худтонам метавонед пешниҳод кунед. мошини авватӣ бачаҳо ВАЗ 2112 ки соли барори 6 2006, объем мотори 1.7, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша бошад 14000 сомон мегӯяд, ба рубли ҳозирӣ 8000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯшӣ будааст ва алиш мешавад ба Nexi Opel. марҳамат бародаро, ҳамин мошинҳоро дошта бошед. агар желании алиш кардан дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед. бо мошин савдо ҳам мешиде. номерош дар рӯи экране. марҳамат, занг занед, вариантҳои худтонам метавонед пешниҳод кунед. бо ва бародаро, як чиз дига ки номерош 00 аввал ҳайрон нашед ки мегафони Тоҷикистона навша. ба мошини авватӣ бачаҳо ВАЗ 21099 ки соли барори 6 2001 объем
моториш 1.5 сӯзишвориш бензини холи вообще газдагӣ нест. коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 15 000 сомон мегӯяд, 14 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошин ягон расход надорад, мотор ҳамаш нав 100%, баллоношам навай, краскаи радноя, ҳамаш хулоси гап 100%. номерош дар рӯи экране. занг занен, бо мошин арзонам мешавад, муомила кунем бародаро. марҳамат. мошини албатта бачаҳо бисёр бародаро дар комментария нависа буданд. Daewoo Leganza яки соли барояшаш 1997 объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газе. коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 7000 сомон мега 54 000 рубли русӣ мешавад. бо мошин савдоам мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад. метавонед занг занед бародаро. номерош дар рӯи экране. маълумоти бештара хитон дарёфт кунед. марҳамат. мошини албатта бачаҳо ваз 2115 яки соли барояшаш 1999 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензини холи. коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар лахш, ноҳияи лахш яъне ҷиргатол. нархаш бошад 7000 сомон мега 54 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. марҳамат бародаро. номерош дар рӯи экране. занг занед, муомила кунем, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. хуб бародаро азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ ваз 21 соли барояшаш 2003 май. объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензини холи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар дарвоз. нархаш бошад 8000 сомон мега 60 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин 100%. марҳамат бародаро. номерош дар рӯи экране. танҳо як сурата равон кардан. маълумоти бештара бихоҳед дастрас кунед, дар номерои рӯи экран буда занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед. мошини албатти бачаҳо ваз 2114 яки соли барояшаш 2004 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газе. коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархаш бошад 16 000 сомон мега ба рубли ҳозира 123 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам дора мошин. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дора, газ, бензине, кожни салон, мотори приёразадаги. маълумоти бештара метавонед айхираш гиред. номерош дар рӯи экране. марҳамат, занг занед бародаро. мошини албатта бачаҳо ваз 21099 яки соли барояшаш 2001 объем мотор 04 сӯзишвориш бензин газе. коробка передачаш механика. моторош карбюратора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархаш бошад 5000 сомон мега 38 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин 100%, танҳо як суратша равон карда. марҳамат, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед ва бародарои азиз ҳатман дар канали мо обуна шавед, ба дӯстонатонам тавсия диҳед канали моро. хуб, мегзарем ба мошини навбатӣ бачаҳо. Nexi Daewoo яки соли барояшаш 1994 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газа. коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. нархаш бошад 15 000 сомон мега 115 000 рубл мешавад. соҳиби мошин мега мошин 100% гарантияш хеле камбудӣ надорад. метавонед занг занед, маълумоти бештара хитон дастрас кунед аз соҳиби мошин. мошини албатта бачаҳо Nexi Daewoo мебошад ки соли барояшаш 1996 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газа. коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархаш бошад 10 000 сомон мега 77 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега срочна фурӯшии мошин яксола ҳуҷҷат дорад, ходовой нав кардагиам ва маълумоти бештарам метавонед номерош дар рӯи экране занг занед, айхираш бигиред. марҳамат бародаро. мошини албатта бачаҳо Opel Astra F яки соли барояшаш 1990 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа. коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар яъне Қурғонтепа. нархаш бошад 13 000 сомон мега 100 000 ровнаи русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин 100% сабаби фурӯхтан пул дар кор аст. срочна фурӯшия 5 моҳа ҳуҷҷат дорад. марҳамат бародаро, занг занед, маълумоти бештара дарёфт кунед хитон. мошини албатта бачаҳо ваз 21 соли барояшаш 2006 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа.
1.6 16 клапана, коробка передачи механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нархаш бошад 15 000 сомон мега 114 000 рубли рушӣ мешавад. Хуб соҳиб мошин мегӯяд ки мошин хадавоёш соза, комфортния, гарантияш хатия тараф документош то феврали 2021 мотор 1.6 16 клапана, мотор зана ремена мекана ва дата дерезаи пеш электропакета, центр замок пулт хатия ва абагреф сидени ду сидени пеш дошта. занг зани марҳамат бародарон, маълумоти бештара дарёфт кунен. ва дар ин ҷо бародаро навори мо ба поён мераса. ҳатман дар канал обуна шавен, лайкгузорӣ кунен видеоро ва хоҳишмандем ки видеоро поделитсия кунен. Дар имо дигар бародаро ҳам бинан мошинои арзона. хайр бародаро, то видеои оянда.